дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. маҷлиси васеи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бори аввал маҳсулоти кишоварзии тоҷикистон дар намоишгоҳи ҳафтаи байналмилалии сабз дар Берлин муаррифӣ гардид. дар шаҳри Душанбе Иди Сада таҷлил карда мешавад. мулоқоти Сироҷиддин Муҳриддин бо вазири нави корҳои хориҷии ҷумҳурии Ӯзбекистон. табибони тоҷик усули табобати бемориҳои сӯхтагиро дар ҷумҳурии Корея меомӯзанд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон Федератсияи бозиҳои миллии варзишии Тоҷикистон таъсис дода мешавад. варзиш гарави саломатист. санаи 24 январи соли равон дар бинои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти раёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон раиси ҳукумати мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси васеи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба кори худ оғоз кард. дар кори маҷлис роҳбарият ва аъзои ҳукумати кишвар дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва воҳидҳои сохтории он роҳбарони мақомоти марказии давлатӣ идораҳои назди президент ва ҳукумат корхонаи муассисаҳои ҷумҳуриявӣ раисони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо роҳбарони муассисаҳои таҳсилоти олӣ марказҳои татбиқи лоиҳаҳои давлатии сармоягузорӣ бонкҳои давлатӣ ва саҳомӣ рӯзномаю маҷаллаҳои расмӣ ва дигар шахсони масъул иштирок доштанд. дар маҷлиси васеи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нишондиҳандаҳои рушди иқтисодию иҷтимоии кишвар дар соли 2022 ва вазифаҳои асосӣ барои соли 2023 муайян карда мешаванд. маҳсулоти кишоварзии Тоҷикистон дар намоишгоҳи 87-уми ҳафтаи байналмилалии сабз дар маркази намоишгоҳҳои Берлин Мейс Берлин оғоз гардид муаррифӣ карда мешавад. намоишгоҳи ҳафтаи байналмилалии сабз аз соли 1926 инҷониб ҳамчун майдони муҳими муаррифии маҳсулот ва дастовардҳои соҳаи кишоварзӣ роҳандозии ҳамкории баъдӣ бо шарикон ба ҳисоб рафта ҷумҳурии Тоҷикистон нахустин маротиба гӯшаи худро дар он ташкил кард. хабар медиҳад Амид Ховар. дар гӯшаи Тоҷикистон зиёда аз 160 номгӯи маҳсулоти ватанӣ аз ҷумла саноати хӯрокворӣ, дорусозӣ, меваҳои тару тоза ва хушк, афшураҳо, обҳои ташнашикан, ҳамчунин брошюраҳо дар бораи зарфияти кишоварзӣ ва сармоягузорӣ дар ин самт пешкаши тамошобинон гардидааст. илова бар ин ба меҳмонон имконоти сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ низ муаррифӣ карда шуданд. имсол ҳафтаи байналмилалии сабз маротибаи 87-ум бо намоишгарони зиёда аз 1400 нафар аз 6 давлати мухталиф маҳсулоти гуногуни озуқаворӣ, ҳайвоноти хонагӣ, чорвои калон ва таҷҳизоту мошинҳои кишоварзӣ намоиш медиҳанд. боздиди тақрибан 400 000 нафар тамошобинон аз ин намоишгоҳ дар назар аст. намоишгоҳи ҳафтаи байналмилалии сабз дар Берлин то санаи 29 январи соли ҷорӣ идома хоҳад кард. санаи 29 январи соли равон дар боғи фарҳангию фароғатии Абулқосим Фирдавсии шаҳри Душанбе бо ибтикори вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ҷашни сада ва намоишфурӯши ниҳолҳои тухмии зироати кишоварзӣ баргузор мегардад. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. дар назар аст ки дар чорабинии намояндагони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон вазорату идораҳо олимону адибони мамлакат кишоварзони вилоятҳои Суғду Хатлон вилояти Мухтори Кӯҳисони Бадахшон ва шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ иштирок намоянд. инчунин дар ин рӯз аз ҷониби вазорати кишоварзии мамлакат тақдими ҷоизаҳо ба фаъолони соҳа дар назар аст. дар шаҳри Тошканд дар доираи баргузории ҷаласаи шӯрои вазирони корҳои хориҷии созмони ҳамкории иқтисодӣ вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон Сироҷиддин Муҳриддин бо иҷрокунандаи вазифаи вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Ӯзбекистон Бахтиёр Саидов ки охири моҳи декабри соли гузашта ба ин вазифа таъин шуда буд дидору мулоқот кард. дар ин бора дафтари матбуоти вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон хабар медиҳад. зимни мулоқот вазирон дар роҳияи ҳамдигарфаҳмӣ масъалаҳои мубрами муносибатҳои иттифоқӣ ва шарикии стратегии Тоҷикистону Ӯзбекистонро мавриди баррасӣ қарор дода доир ба ҷадвали тамосҳои сатҳи олӣ ва баланди дар пеш истода мубодилаи афкор намуданд. хабар медиҳад манбаъ. ҳамчунин қайд карда шудааст ки тарафҳо масъалаҳои ҳамкории ду кишвар дар чаҳорчӯби созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавиро низ баррасӣ карданд. табибони тоҷик дар беморхонаи Бестияни шаҳри Сеули ҷумҳурии Корея усули табобати бемориҳои сӯхтагиро меомӯзанд. дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. 2 нафар табиби ҷумҳурӣ
камбустиологии маркази тиббии шаҳри рақами 3 шаҳри Душанбе Абубакр Нозимов ва табиб ҷарроҳи беморхонаи марказии шаҳри Панҷакент Шоҳрӯз Сафаров аз 14 ноябри соли 2022 то санаи 28 январи соли равон дар шаҳри Сеули ҷумҳурии Корея таҷриба меомӯзанд. ёддошти тафоҳум барои таҷрибаомӯзӣ миёни вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ва фонди бестияни ҷумҳурии Корея ҳанӯз санаи 28 сентябри соли 2022 ба имзо расида буд. ёдовар мешавем, ки дар доираи ҳамкории мутақобилан судманди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо якчанд давлатҳои олам, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии мамлакат низ ҳамкории судмандро вобаста ба табодули таҷрибаи табибони мамлакат бо ҳамтоёни хориҷии хеш дар самти пешгирӣ ва табобати бемориҳои гуногун ва дар ин замина беҳтар намудани хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ бо якчанд давлатҳо ба роҳ мондааст. Федератсияи бозиҳои миллии варзишии Тоҷикистон таъсис дода мешавад. Мақсад аз таъсиси он эҳё ва рушди бозиҳои миллии варзишӣ, тарбияи насли навраз дар рӯҳи эҳтиром ва арҷгузорӣ ба таъриху анъанаҳои миллии аҷдодон, таҳкими тарзи ҳаёти солим, ҳисси худшиносиву худогоҳӣ, зиракии сиёсӣ ва пешгирии омилҳои номатлуб миёни насли навраз мебошад. Хабар медиҳад Амид Ховар. дар партави сиёсати бунёдкоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳидоятҳои созандаи муовини аввали раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент корҳои бунёдкориву созандагӣ бо маром идома доранд. мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент барои рушд намудани соҳаи варзиш байни бонувону ҷавонон ва калонсолон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд. дар ин замина аз тарафи муассисаи давлатии мактаби варзишии шаҳри Панҷакент барои боз ҳам рушд намудани соҳаи варзиш байни бонувону ҷавонон ва калонсолон дар варзишгоҳи марказии шаҳр корҳои бунёдкорӣ ва насби таҷҳизотҳои варзишӣ идома дорад. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.